шоу барномаи бозӣ бо Бинанда барои шумо. Як нафар гуфтааст ки агар хоҳед ки ба наздикону пайвандонатон ва инчунин ба атрофиёну омад писанд оед, шуморо мебояд ки ҳамеша зеҳну қалбатонро пок нигоҳ дореду андешаи солимро ба кор баред. шоу барномаи бозӣ бо Бинанда барои шумо. шумо шоу барномаи интеллектуалии бозӣ бо Бинандаро аз телевизиони Синамо тамошо карда истодаед. ба кулли шумо дӯстони азиз дуруду салом мегӯем ва дар оғози барнома тамошои хушро баҳратон таманно дорем. ман Рустами Гоибзод оғоз мекунем бахши суолҳоро. суоли аввали мо пешниҳод мегардад аз соҳаи забон. нидоҳо аз рӯи маъно ба чанд гурӯҳ ҷудо мешаванд. варианти А ба 3 гурӯҳ, варианти Б ба 2 гурӯҳ, варианти В ба 5 гурӯҳ, варианти Г ба гурӯҳҳо ҷудо намешавад. суоли аввали мо на чандон мушкил буд. ҷавоби дуруст варианти Б мебошад. нидоҳо аз рӯи маъно ба 2 гурӯҳ ҷудо мешаванд. якум эҳсосотӣ ва дуюм барангезанда. муҳорибаи спитамен бо Искандар чанд сол давом кардааст? варианти А 6 сол, варианти Б 1 сол, варианти В 7 сол, варианти Г 3 сол. ҷавоби дурусти ин суол варианти Г буд. муборизаи ватандӯстонаи спитамени ҷасур бо Искандари Мақдунӣ 3 сол давом кардааст. ҳоло он ки Искандар тамоми Форс ва қаламрави ховари миёнаро дар 2.5 сол забт намуда буд. истодагарии спитамени ҷасур ӯро водошт то тӯли 3 сол барои ишғоли суғ мубориза барад. соҳаҳои махсус гардонидашудаи саноати Тоҷикистон кадом аст? варианти А электроэнергия, варианти Б истеҳсоли намак, варианти В равғанкашӣ, варианти Г саноати сӯзишворӣ. ҷавоби дуруст варианти А мебошад. электроэнергия. дар баробари электроэнергия, металлургияи ранга ва химияи сабук яке аз соҳаҳои махсус гардонидашудаи саноати Тоҷикистон ҳисобида мешавад. аз авасто то замони мо чӣ қадар китоб боқӣ мондааст? варианти А 1 то, варианти Б 5 то, варианти В 4 то, варианти Г 8 то. ҷавоби дуруст варианти Б буд. китоби авасто аз 1200 боб иборат буда дар замони сосониён ҳамагӣ 347 барқарор карда шуд. то имрӯз аз он 5 китоб ясно, яшто, вандидод, хурдавасто ва виспарат боқӣ мондаанд.
олимону муҳаққиқон дар натиҷаи таҳқиқоту озмоишҳои пайдарпай хоб ба хулосае омаданд ва бузургтарин ярок, хоб муосиртарин ихтироот ва намедонам ҷадидтарин технологияро хоб муайян карданд. медонед ин чӣ будааст? майнаи сари инсон. хоб агар мо дар тамоми сатҳи кураи замин ба дилхоҳ хоб намедонам ба дилхоҳ чӣ назар афканем, чизе ба майнаи сари инсон баробар шуда наметавонад. хоб дилхоҳ ашёву ихтироот хоб маҳсули эҷоди майнаи сари инсон аст. ва боз майнаи сари инсон қобилияте дорад ки хоб тамоми анамун ихтироот, тамоми анамун чизе ки мо мебинем, онро чӣ кор мекунад? Нест мекунад. биёд майнаи сарамонро ба кор мебарем ва мегузарем ба бахши тағйирот дар аср.
дӯстони азиз, чун дар пеш бахши бозиҳои зеҳнӣ дорем, биёед ба ҳамин хотир барои тамрини майнаи сарамон як бозии зеҳниро мо ба анҷом мерасонем. Биёед ба қисмати поёни экран таваҷҷӯҳ намоед. Як бозии зеҳнӣ аст. Мо аввал намунаашро ба шумо нишон медиҳем. Таваҷҷӯҳ кунед ба намуна. дидед бозии зеҳнии мо чӣ гуна сурат мегирад? Биёед ба хатҳо акнун назар мекунем. Ба хатчаҳо. дидед хатчаҳоро? ана ҳамин хатчаҳо вазифаи роҳро иҷро мекунанд. акнун ба вариантҳо назар кунем. дидед вариантҳоро? бингаред ба тӯбча. дидед тӯбчаро? акнун бигӯед ки ин тӯбча ба кадом вариант меафтад? ҳар нафаре ки ҳушманду намедонам закӣ буд, пай бурд ки тӯбча ба варианти д меафтад. биёед мегузарем ба бахши бозиҳои зеҳнӣ. рафтем. бинандаҳои арҷуманд ба ин ду расм бо диққат таваҷҷӯҳ намоед. дар чеҳраи онҳо чӣ костагиро мушоҳида мекунед? агар то кунун чизеро пай набурда бошед, пас мо расмро тоб медиҳем. акнун дидед ки чеҳраи онҳо чӣ гуна зишт аст. майнаи сари инсон қобилияти дарк кардани костагии чеҳраро ки баръакс гузошта шудааст надорад. дӯстони азиз, шумо шояд замоне чунин пироҳан доштед. гуфта метавонед ки ин пироҳан чандто сурохӣ дорад. ҷавоби дурусти ин суол 8 сурохӣ буд. биёед якҷоя сурохиҳои пироҳанро мешуморем. бинандаи азиз, шумо ин гуна дарахтро боре ҳам дидаед? шояд гуфта метавонед ки номи он чӣ аст? мо ба хотири бо зеҳни шумо бозидан суолро нодуруст додем. аммо ҳар нафаре ки ҳушманду закӣ буд, фавран дар шохи дарахт паррандаро дид. бозии зеҳниамонро идома медиҳем. ба рақамҳо назар кунед ва бигӯед ки кадом шумора дар ин ҷо ҷой надорад. хатогӣ на дар ранги рақамҳо ва на дар шумораҳо буд. иштибоҳ танҳо дар матни боло ҷой дошт. масалан, пайвандаки ин 2 бор навишта шуда буд. инро шумо бояд эҳсос мекардед. як бозии зеҳнии дигарро боз барои ширинакон пешниҳод мекунем. акнун азизон ба ин расм бо диққат таваҷҷӯҳ кунед
ва бигӯед ки дар миёни ин се чашмаҳо ҳаст ҷонвараке ки як чашм дошта бошад. умедворем ки аз уҳдаи ин бозии зеҳнӣ шумо баромадед, вале ба ҳар ҳол мо ҷавоби дурустро нишон медиҳем. ҳар бинандае ки навакак дар назди оинаи нилгун нишаста шурӯъ кардан ба тамошо, ёдовар мешавем ки шумо шоу барномаи интеллектуалӣ Бози бо бинандаро аз телевизиони синамо дида истодаед. хуб дӯстони азиз, дар пеш бахши муаммо аст. биёед якҷоя омода мешавем ба бахши муаммо ва ин бахшро пешвоз мегирем. рафтем. дӯстони азиз, манзури шумост бахши муаммо. дар мағозаи хӯрокворӣ дузде ба амал омад. кадоме аз ин нафарон тамоми пулҳои хазинаро рабудааст? гумонбарон 4 нафаранд. онҳо ба мағоза рафтанашонро иқрор шуданд, аммо ҳамаи онҳо гуфтанд ки мо 15 дақиқаи охир ба мағоза нарафтем. шумо дӯстони азиз, гумонбароне ки дар экран аст, пурсуков кунеду дуздро пайдо намоед. агар шумо ғоратгарро ёфта бошед, пас аҳсан, агар наёфта бошед, пас ана ӯ. гумонбарон гуфта буданд ки мо 15 дақиқаи охир ба мағоза нарафта будем. онҳо рост гуфтанд, аммо ин марди яхмосбадаст дурӯғ гуфт, чунки 15 дақиқа пеш яхмосашро харида бошад. яхмоси ӯ кайҳо об мешуд. дӯстони азиз, ба муаммои навбатӣ таваҷҷӯҳ кунед. дар як қасри боҳашамате духтури оилавӣ ҳамсари соҳибхонаашро дар ҳоли фавтида пайдо кард ва зуд ба соҳибхона занг заду гуфт: ҳамсари шумо мурдааст. пас аз ин суханҳо духтур полисонро даъват карду тамоми ҳодисаро як ба як нақл кард. баъди чанде соҳибхона ба манзилаш омаду фавран аз полис суол кард: ҳамсари маро кӣ парондааст? полис зуд мардро пушти панҷара кашид. лутфан бигӯед ки барои чӣ? акнун ба ҷавоби дурусти муаммо гӯш диҳед. духтур ба мард гуфта буд ки ҳамсаратон фавтида аст, аммо сабаби фавтиданашро нагуфта буд. мард ба хонааш омаду фавран садо кард: хонуми маро кӣ парондааст? полисон зуд пай бурданд ки ҷинояткор худи ӯст, зеро аз паронда шудани зан касе намедонист ба ҷуз аз полисону духтур. дар рӯбарӯи шумо 4 дарахту як чоркунҷа мебошад. вазифаи шумо ин аст ки чоркунҷаро андозаашро калон кунед, аммо дарахтонро аз ҷояш наҷунбонед. таваҷҷӯҳ кунед ба варианти дуруст. чоркунҷаро бо чунин шакл васеъ мекунед. дидед дарахтон дар ҷояшон боқӣ монданд. сода буд, ҳамин тавр не? ҷаҳони сипос ба он нафароне ки то анҷоми барнома ҳамроҳи мо буданд. агар зарраи аз ин барнома ғизои маънавӣ ва ё фароғат гирифта бошед, пас мо хеле сарфарозем. то ин дам бо шумо будам бо шоу барномаи интеллектуалии Бози бо бинанда. ман Рустами Гоибзод. ҳамеша зираку ҳушёр ва кунҷков бошед. то ҳафтаи дигар. хайр.
шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо